Салом алейк, апаҷон, ба студияи VIP TG як такси равон кунем. Вақте ки берун хунукай ё ки гармӣ, бад зиқ наша, ки берун да барф ё ки борон зад, погода маконест, набро интизори транспорт набе, биши хонаи гармда, занг за чорта се, салон фалон суроға, кӯчата бугун, номша гап за, чи хели мошин, тонировка ё рӯшан, кисада несай сум, неки бонус астай дашод. Нахустин таксие ки сум надода, мешерас шод. Рахш такси ма кардам интихоб, ма братам, тамошои шаҳри зебои Душанбе барои мавата. Да кадом нуқтаи шаҳри наздикии хона да бадон интизори занги ту аст ягон ронанда. Боварам накардӣ, агар баъде реп ма гӯш кардӣ, метавонӣ худат занг зада бисанҷиша муштарӣ. Вақте саростимаи ҳушат ба дигар чӣ банде фаромӯш кардӣ, таксида телефон тиллову бриллианта, ягон ҷои шубҳаву хавотирӣ несте, бародар. Чорта се колл-центр: алё, ака ё додар, май фалон ҷо шиштам, таксида рафтам то фалон ҷо, фаромӯшид мошини ронанда шумо да фалон чи чизи гум кардад, бародар, худаш меояд ба нағзад. Рахш такси шаҳри ма мебина нағза.